ай касере ки напурсӣ дар интернет якумин одаме ки барои ту муқаддас кияй, ҳама дастша дар бораи дил монда мегӯяд модар. Якумин одаме ки барои ҳар яки мо муқаддасай, дар ҳақиқатан модарай, барои ки ай рӯзи таваллуд ай гаҳвора сар карда тозия дар фикри моай ҳамон модар. Ва модар ки ҳамин қадар суд чӣ қадар дили модар ранҷида бошад, маву шумо дар интернет вақте ки мешинем вақт намеёбем ки ба ҳам модар як бор бинависем ки модарҷон ман тура дӯст медорам, ё ки модарҷон ту барои ман азизтарин одамӣ. Мумкин ҳамин як дақиқа вақте ки дар як рӯз мо ҷудо мекунем барои модар ба ҳамин гапа бинависем, ҳамин чандсола дили шикастаи модар, дили ҳамин ранҷидаи модара дар муддати як дақиқа ҳамон як ҷони дигар бахша. Бо айсар дили модар бо гарм шавад ва бигӯяд ки ман фарзанд дорам. Ба қадри модар ҳозир ҳастидан дар кӯрак, барои ки ман ва шумо намедонем чӣ мешавад пага, барои ки дар сари қабр нашиниву гиря накуниву наги ки модарҷон чӣ ба барои ту вақти зиёдӣ ҷудо накардам, ту бояд ҳамин корро ҳозир кунӣ. Likey